салому алейкум ва рахматуллоҳи ва таъала ва баракату. Салому алейкум бародарон, салому алейкум халқи тоҷик, салому алейкум подписчикони Арху. Зинда бошен, сарбаланд бошен, худованд ҳамата нигаҳдор бошад. Рости гап дина комментариёра дар бораи ролик як видео карда будем, мехондем. Беҳад гапҳои қабеҳ, беҳад бовар кун, ай ҳамин дӯстоша душманош дар ҳақиқат зиёд будааст. бародаро, ман ӯ видеоро кардам ба ин ҳар кун як гапа меган ку товдоди чанд мисоли гап, як гап 66 паҳлӯ дора. ҳамин гап мисол гап ростай. бародаро, ин гапое ки ман дар бораи ролик задам, ин маънаи вайра надора ки дастгириш кардам ё ки эй бачаҳо биё ҳама каса гапҳои вайра праф мекунем, гапҳои дигарро нопраф мекунем. маънаи гапи ман ҳамие ки бародаро, на самом деле бачаҳои ҷавони мо мисол гап дар ҳақиқат чӣ хеле ҳамгина боша тоҷикай охе. мисол гап ба синни соли ин ҳамин 20-22 то 25 мисол гап ҳайф мешаванд. як гапи хато мезананд, ба ҳамон гапи хато дигар худшона бой метаҳанд. барои ҳамон қавм ман гуфтам ки ба тамоми касо дахл дорад. неким ки ай дастмон любой кор биёя по мере возможности ёрдам мекунем, ҳам дигари мона чӣ ба не охе чӣ хеле ҳам ки набоша бародарай вай. барои ҳамон қавм мо ягон гапи баланд гуфтагӣ нестем. мо кор надорем барои мисоли гап менту пенту кенту мо ёда кор надорем. бо ки чӣ гуфтагӣ дар бораи ки гап задагӣ ман ёшта кор надорам. ман ҳамқа гуфтанем ки именно дар бораи худаш ки он бародар мисол ба синни соли ҷавонаш худша ҳайф кард. маънаи гапи мо ҳамин. биё гапа зиёд намекунам ака дар бораи бародар. мо чие буд набуд гузашт, дар бораи вай дигар видеоам намекунам. мисол гап ҳамчун кардам ки барои бародароне ки мисол гап бифаҳманд. атакта як бародар биҳад навист ки дар бораи муҳоҷирон камтара гап зан. худтон дар Россия буден набуден, дар кадом тарафоин. бародарҷон, ман дар ҳама ҷо ҳастам. конечно муҳоҷир ин як, ман фикр мекунам 90% худмон ҳаман муҳоҷир шидагием. неким ки як гапе ки дар худмон ай хона бироӣ агар ту дар ҳисоби муҳоҷирӣ. ин гап дар ҳақиқат рост аст. акн ҳози мо худмона бигӯем ки ман лично ман худма бигӯм ки ман муҳоҷирам, муҳоҷирон мумкин ин хеле хафа бишаванд. барои ҳамон қавм ман худма муҳоҷир гуфта наметавонам. муҳоҷир ҳамун инсоне меган, ҳамун инсонеро меган ки дар ҳақиқат мерава ай хона мебироя ба нияти мисоли гап кор кунӣ мерава. муҳоҷир як ҳаёт бечора кор мекуна, мисол гап зиндагиша пеш мебарава, камбудиша буд мекунава. мо одамое ки ба нияти ай хона берун мебироянд, ба нияти коркунӣ намебироянд, ака ман фикр кунам ва ё дар ҳисоби муҳоҷир нестам. ё чистам бради як ганда брадид када мегардам. барои чӣ ки вай коркунӣ биромадагӣ нестай охе. баъд муҳоҷирон ҷураам хелай ки қадри муҳоҷирон ай ҳамара боло ай тамоми каса бовар кунед. ай ментам, ай кентам, ай братваам, ай ҳамара қадри шумо зиёда. шуморо ҳамаи ҷода ҳурмат мекунанд. бародаро, барои ҳамоқа ягон хеле ҷои чиш нестай муҳоҷир. муҳоҷир хай якун ба чии худмон муҳоҷир мешава. по мирской жизнь бигирем агар чиста работяги мешава. работяга ки ай ки бародаро ай рӯи шумо шида ҳама зиндагӣ мекунанд. бовар кун ҳамин дунё ай рӯи мисолга муҳоҷиро зиндагӣ мекунанд. неким ки к сожалению бо ҳамин муҳоҷироро фақат таъна мезананд, бо мегиранд, ғамшон метаҳанд, ҳамира ба дасти дигар одамо мекунанд. мисол ба дасти худшон намекунанд, ба дасти дигар одамо мекунанд. ғамтиишон ба дасти дигар одамо ай. неким ки ветр дует откуда вы сами знаете, братва. барои ҳамоқа бародаро, муҳоҷироро мо ҳурмат мекунем. ман ҳамчун худам бовар кун муҳоҷироро ҳурмат кардан усмондаги муҳоҷироро дӯст медорам. муҳоҷиро беҳтарин инсонҳое ҳастанд ки тамоми кас мисоли гап ай ва ё ёрдам мепурсад. як хелеш ёрдам мепурсад, як хеле дигаш истифода мебарад. ин ҳамиш безебай. бовар кун бисёр касе мебинам ки як хелеш ҳофизи номӣ ай, як хелеш актёри номӣ ай. ҳамин як хеле инсонҳое ҳастанд ки дар ҳақиқат дар сафи боло шидагианд, коркунҳои орган ҳам ҳастанд.
коркунои мисоли гап ҳами оддӣ ҳам ҳастанд, ҳама истифодашон мебаранд. Ин ҳами қашк просто обиднай. Медонам ки ӯз бо ҳами видео омада бо ҳами мешина менависе нақурат кинира як не як сурата мемони, як данията мемони, як чира менависи, ҳарфи н менависи, н хаякун ё ки ҳарфи п мемона, як хелиш пидараз бахшишакун. Ҳар намуд ҳарф ҳам мемонанд, баъд мешинанд, баъд ақурат мекунанд. Это лицо на лицо, короче, духу не хватает. Поэтому всегда ҳамин через ягон кас ақурат мекунем, ё ки через ягон кас кора мекунем. хитон ҳеҷ маҳал гурда надорем ки бечора ҳамин муҳоҷире ки муҳоҷирай ҳавайра шумо ягон гапи нормалне гуфта наметонед. ин ҳами қаш обиднай. бисёр касш меброянд, зора мекунанд. бовар ки ман дидам инсоное ки номбаршон накунем, хитон мисол гап аёнай, он чи ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. хитон бибинен, нигоҳ ки бисёр касш меброянд дар видео, сар мекунанд, аввал киноҳои хуб мемонанд, худшон актёр мегиранд. муҳоҷиро, мо шуморо ҳурмат мекунем, ай шумо мо як ҳаёт миннатдор, ду даста мебардорем, ду пора мебардорем. короче чӣ хеле ки поратон ҳам хел ҳурматон мекунем, дастгирии шумо, пешравии мо ай. ҳама ба сари муҳоҷироро мекунанд, барои чӣ ки медонанд слаб истада. вақте ки дастгириш карден, вақте ки ҳурматиш карден, вақте ки лайк монден, вақте ки комментария навистен гапҳои хуб, вай дига бо айхид зиёд мешавад, бо дига гарданаш хеле мешавад, дига мебине ки бо сар кард. муҳоҷиро, мо шуморо ҳурмат мекунем. ина ман барои хотири шумо мекунам, ман барои хотири дига кас намекунам. ина барои хотири шумо, дига барои ягон кас неста. як мошини мерседес мондагим, як мошини бмв, як мошини лекс, ин ҳамаш ай шумо, ай ман нест, ё ай шумо ай. ин ҳам хеле гап қатъи шуморо фреб мекунам. бародаро мерен 6 моҳ 7 моҳ 1 сол кор мекунен, бовар ки фақат барои ҳамёра кор мекунен шумо. ин ҳами як мошине ки мемонанд, мисол агар ки 1000 евро боша, мисол мегирем 100 000 евро боша, 200 000 евро да билет мемона. билет мемона. ай 200 000 евро мисоли гап, баъд мега ки ҳами як тад мезани ҳамин мошина мегирен, ин ҳами як тад мезани мошина мегирен, ҳаётон дига хел мешавад. дига муҳоҷириро бас мекунен. як касад муҳоҷириро бас мекунен, 200-300 000 дига бо якборгӣ мешен. ай нуни хӯрдан мемонен. бародаро камтарак дар ҳамин ҷиҳат слаб биста мисол гап камтарак хитона ба қапен истифодатон набаранд. ман лишна ягон гапи зиёдӣ надорам ки барои медонам ки барои инсонҳоро сахт мераса. бо ҳам хеле падходое дошта будиянд ки сума ҷамъ мекардиянд, делитса мекардиянд, кадоме ки дар бораи вай ё гап мезадай, сразу короче аккаунтҳои файқати ақорат мекардиянд. ягон корхона дар ягон шинос дошта бошанд, агар ягон сумаёро медодиянд, мекашидиянд, мебурдияншон, короче наказатшон мекардиянд. бо ёхшона бо мард мегиранд, бо меган яхе мо дар гап мо ҷавоб мегем. ини хелиянд. барои ҳам бародарҳо истифодатон набаранд. муҳоҷиро дар сафи пеш ҳастанд, ҳама шуморо ҳурмат мекунанд. иншоалло ки дастгирӣ карден, ин ягон боки надора. лайкш мемонен, дастгириш мекунен, чӣ кореш мекунен, ягон боки надора. неким ки фақат истифодатон набаранд. ин кори мисоли гап бозӣ барои ман фикр мекунам ки мерен 6 моҳ 7 моҳ кор мекунем. ина нигоҳ кунем 17 000 тоҷика депорт карданд. ина 17 000 тоҷика. бовар кун агар 17 000 бошанд, мумкин ки як 15 000-ш муҳоҷир боша. 2 000 дигашам агар ки образ жизньша ба дига хел бурда бошанд, дигаро ҳама муҳоҷирем. барои ҳамоқа бародаро накунен ҳамин корора. ман лично бовар кун одаме ки пешам наздики бародаре ҳастай, 4 каса мешиносам ки ай рӯи ҳамин бозӣ шида бехонаву бедар шидагиянд. валлоҳи қасам, бехонаву бедар. ина хонашона гирифтанд, хонашона фурӯхт, якташ хонаша фурӯхт, мисол гап оилаш дар хонаи мардумо зиндагӣ кардааст. як бародари дига ҳарче ки падару модараш зиндаи, вай мисол гап оилаш дар хонаи падару модараш зиндагӣ кардааст. аки чӣ хеле навҷавонӣ мешавад. намедонам ҷувонмардӣ мисоли гап хита дуронакӣ мехӯрӣ. медонам ки он бечораҳо дига аки невыходни положения, ҳарчанд дига мегӯям бас кунем, ягон кори дига кунем, дига по пеш намеравад. барои чӣ ки ай чандин одамо қарздор ҳастӣ. қарздор ки ҳастӣ, дига уже ҳамун корот пеш намеравад. худат хита мисоли гап бо низид кардагӣ, ягон кастра маҷбур кардагӣ нестай. ай барои чӣ? ай барои ин бозӣ.
бародаро як камтарак акмаи барои лиш наметонистам ки видео накунам. Ман бародаро бисёр гуфтанд ки дар ҳамин бора ман гап задам. Работягоро мо лично ҳурмат мекунем. Лично ман худам ҳурматон мекунам. Ман бовар куд кадом инсонеро ки мебинам ман кӯшиш мекунам ки ягон адреси ягон коре биёвам ки ҳамин шумо мисол тарафҳои Аврупо бирем бо тарафҳои дигар тарафҳо ғайри ай Россия дигар ҷое ки меравем ман заям бовар кун. ҳамин Россияда ба номи Аллоҳ одаме ҳаста ман лично худам мисол гап зиёда ай 27 сол шуд дар Россия ягон чи хубиша надидам охи. Ягон гап фақат ненавист пайдо шудагиай. Фақат ненавистай валлоҳи қасам. вақте ки онҷа берун шидам онҷа як қадам берун задам як хима ғамгин аввал ҳисоб кардам хиёли кардам тамом дига и депорт шудагиай дига ягон нони хӯрда нест. насиба ҳамаш аз ҷониби Аллоҳ ай. худаш мета худаш мисоли гапу форат хорат мекуна. Некем ки кӯшиш кардан дар кора ки дар ҳақиқат ки онҷа на ин ки мисол гап депортат бикунанд баъд бибироӣ на ин ки мисол ана ягон проблема шава баъд бибироӣ аём Россия. Просто пастаратса кунен раҳоиш ҳастае ки дар ҳақиқат раҳое ҳастае ки шумо метонем ба тарафи Аврупо биёен. ака ҳастае раҳое ки мисол гап метонен виза қатӣ биёен метон нелегал набиёен мисол нелегал нада ки мисол ма чи дода наметон тавсия наметем инами наворҳоро мегиранд таб мегиранд мебаранд даро медаванд тарафи инами тарафи милисахона медаванд инами акам гуфтагия ки инами акам не инами ҳайвон инами намечи гуфтагия ки ана нелегал набиёен. бародаро бовар кунед ман вақте ки омадам тарафи ҳамин Россия тарафи Аврупо рафта будам мебинам ки ҳазорон афғоно мебиёянд ай 15 сола ай 12 солагиш сар карда то пенсионерша мебиёяд ба худо. ман вақте ки дар Италия будам як чорка шадид омада буданд лично хонаи мо омада буданд 32 рӯза омадиянд пиёда. хай 32 рӯза азоб кашид як моҳ бугем азоб кашид 10 соли дигар роҳат мекунад. ҳамон азобе ки дар Россия бовар кун 10% ҳамон азобтона дар и тарафо кунен 90%ша роҳат кунен. лекин алҳамдулилло ватанам 100% шидагиай. ака мо одат кардагием мисолга мо одат кардагием ки тарафҳои санода камтарак ҳаёт соз шава гуфта мебинем. лекин алҳамдулилло ватанам 100% одами меёфтагӣ дар ҳамон ватанам меёва. бо дара нагирен гапҳоро пределоват накунен ки о муҳоҷирора тарафи Аврупо бурда иста ё тарафи дигар тараф бурда иста ҳам хеле кунковакот бисёр ҳастанд. ира пределоват накунен. просто на самом деле ҳаста ҳам хеле кор бароян мисол гап камтарак нафас бигиранд қомат дароз кунанд. валлоҳи қасам медонам ки ҳамин тоҷики ман ҳамин 30 соли зиёди умрам дидам ки тоҷик ҳамин ҳарчанд гапҳои сахт мезанем ҳарчанд гапҳои безеб мезанем гапҳои унизид мекунем чӣ мекунем яким як нохунаш бовар кун ай дигар миллатҳоша ман боло медонам. ман дидам ин ҳаминҷо омадам дидам ки покистониҳо чӣ хел зиндагӣ мекунанд. ман намегум гапи сахтшон намезанам зиндагишона мегум дар ҳамҷо чӣ хел образ зиндагишона мебаранд. покистониҳо бангладешиҳо ин ҳамиҳо мисол гап чӣ хел зиндагишона мебаранд. ман дар инҷа дидагиам тоҷикҳои моли гиланд ҳамин гилай ку гули гиланд ба худо. барои ҳамоқа бародаро илтимос ку пределоват накунен ҳамин гапҳоро. муҳоҷиро ҳамаро мисол гап ҳамата валлоҳе ки дӯст медорам мехоҳам ки ҳама бибироен ай ҳамонҷо тамоман бибироен. медонам ки гапҳои моро пределоват мекунанд бо переводчикҳои ҳастанд даро медаванд переводид мекунанд. короче ягон чи натарсем бачаҳо ягон ҷои тарс надорад. ҳаёт дар дасти хитонай чӣ хеле ки гирифтен ҳамон хел мебаренша тамом. уҷа нашид як ҷои дигаш уҷа нашид бо дигар ҷош. именно фақат ҳамин Россия тавон стоитай бовар кунен ҳамон стоитай. видеора дрози бад намекунам бародарҷоно. дар бораи ҳамин бародар дига кам нависен ҳақорат накунен чӣ дар корай. просто по мере возможност ҳар як инсоне ки дар зиндон меғалта ман намегум ки вай чӣ хел чӣ кор кард. ман следователь нестам ман адвокат нестам. ман намегум ки киро ҳақорат кард ки вайро ҳақорат кард. ман дар ёш кор надорам. ман ҳамин қаш гуфтаниам ки бачаҳои ҷавоно наравен против давлат гуҷо меравад. тия худ фикр ки ина ман худма мегирам мегум ки против давлат мерам. ина ки ма гуҷо давлат гуҷо 10 миллион одам гуҷо ма гуҷо. бародаро як камтарак ақл қатӣ фикр кунен. охир наметонем ки мисол гап 1 миллион одам душман бишем як азда. алҳамдулилло 100% нигаҳ кун дига касо мебиёнд тоҷикистон ама ба худо тоҷикистон мебинам
бачаҳомон мебиёнанд ин олимпиада омадан нигоҳ ки хеле қаната дуруст мешавад. бовар кун валлоҳе ки дастгиримон зиёд шавад чем инами кунҷковимона накунем ҳами кунҷковиро бачаҳо чӣ дар корай. ӯ бачаҳое ки мисоли гап менависен ку ин хеле номотона дига мекунен гапҳои ақорат менависен марда кен бугина телефона мемонам бачаҳо қати бибуроен дар связ дар ҷое ки набоше ҳам қатитон гап мезанам ма дар фарқш нест мен там боши қатит гап мезанам оқинан ту бубуро дар ҳами связ ва қатӣ ма гап зан га одами гап зан бошӣ ягон хатогӣ када бошем хатогӣ мора мисол гап даромон бугӯ ту бародари ҷаша хато кадӣ мисол гап мо ислоҳ кунем ягон ҷои чиш нест зури қатӣ боша ягон кор дастат намебиёяд ма ягон чишмо наметарсам ягон кор карда наметонем ягон кор дастат намебиёяд ғайр аз ҳаме ки нелегал нагирифта маҳкам карданат ҳавайрам ту да гурда дар кораки ту нелегал набигирӣ маҳкам кунӣ камтарак шарм кардан дар кора нелегал на просто мегирен мисол гап паставид кардан мумкин аст любой каса паставид карда мешавад яд набро ки шуморам паставид кардан нетрудно ҳар як инсонам мисол гап паставид кардӣ бо хвост дора ҳар як аз линияи худаш қатъи бародаро гапи ман ягон кас сахт расида бошад ман бахшиш мепурсам имина барои ҳамон номардоа ин гапҳои мо барои номардоа барое ки муҳоҷироро ҳар гап мезананд барое ки муҳоҷироро истифода мебаранд имина барои шумо бовар кун ягон читон ман алҳамдулилло наметарсам кадоме ки муҳоҷира гапи паст мезанад гапи бисёр мегӯянд ку ҳамун тоҷико худ ба номи Аллоҳ ман бисёрша хондумам хеле мега ки айби тоҷик худша мерава номша нависта наметона мерава ай курсаводиша мерава ай хелиша ака ту забона ёд гирифтӣ тамом дига ту айвайра лучи шидӣ ту ки лучи мешидӣ ту намерафтӣ охи ту забона медонӣ як тамом ту лучи намерафтӣ муҳоҷирту агар ки лучи мешидӣ бачаҳо аз ҳамат хоҳиш ягон гапи пасту баланд задон хоҳиш мекунам лекин дар бораи менто гап задем мен милиса ё фарқ доранд кира мен меган кира милиса меган ин фарқ дора бачаҳо кира дӯст меган кира биз меган ё фарқ дора дӯст гуфта мо кира мегем и ҳама инами дӯздое ки мерам як чи ага дӯзӣ мекунам мисолам дӯзам дӯзу годӯзам дӯзу сӯзан дӯзам дӯзу як матал дорем хун ин хел неста и бачаҳо камтарак фарқият дора барои амуқа иншоалло ки дар видеои оянд ман именно дар бораи бугем ки дар бораи менто гап мезанем именно дар бораи менто жланкатон боша агар ина гап занем одаме ки ментай вай никентай одаме ки милисай вай да гап надорам милиса ай мента фарқ дора вале мо мабуде бугем ки мо ҳамара милисора мент мегем не неправильно брато бовар кун мо ҳамара мент гуфта наметонем мент ин ҳамин одамеро меган ки ҳамун формара истифода мебара формара мепӯшаву кори худша мекуна кори давлата намекуна яъне ира мент меган бовар кунем бодарав нагирем пределovat накунем гапора иншоалло ки дар видеои оянд жланка боша иншоалло мебинем по мере возможности бинем ҳамида ин ҳамида бачаҳо ҳамида бинависен комментария чанд қавм мо дар бораи менто гап мезанем давай ман дар бораи менто полнисо 100% гап мезанам خداوند همتا نگهدار باشه در امان الله باشین سلام علیکم و رحمت الله و تعالی و برکاته فخر دارم از زمین تا آسمانم تاجیکم